ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаин саломати хубай духтаро як нуқтаи савдоро ма шумода тавсия метим. Инам хе материалои фасоне ки шумо дидесед дар навор аз 300 сомон сар меша. бовар мекунед то чанд сумара дорем? Ина аз 300 сомон то 1600 сомонай нархи материалои хушрӯшон. Марамат тӯй дошта бошен, мисол рӯзои нағз да пуштанӣ бошен, ягон ҷо рафтанӣ бошен, материали хушрӯ дар кор боша, ҳатман заринада нависен. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Бозори Корбонай тарафи Пажарка сеюм дарвоза духтаро 13 қатор. Даромадаем бо пирсе нишонтон метиҳанд 13 қатора барҳамат. ҷои апай зарина гӯен, ҷои зарина гӯен ҳатман шумода нишон метиҳанд. Билен охи аз 300 сомон сар меша то 1600-1500 сомон додастиянд. Материалошон дар ҳақиқат ҳам хушрӯвай, интихобшон хеле зиёдай. Мана биёен бохтон бинен. Пеши апай зарина омадагем духтарако нигоҳ кунен атласои фасони хушрӯ овардагӣ будиянд. Ина касе атлас пирсидагӣ буд, марҳамат муроҷиат кунен. Атласотон чанд сумай? 450 сум буд, аксия солнавӣ қати 350 сум. Диден духтаро 450 сомон атлас як либосуш ҳозир аксияи солнавида 350 сомон шудагай. Вай Шуштанаш гарантия дорад. шуби ҳичи намешада. Ина шуштанаш гарантия дошта. Диден? Ина диден сифаташ беҳтарин. Ина касе гирифтанӣ боша ҳатман аз аксияи солинавӣ истифода барен. Ё чандай? Ё балхиёш 850, аксия солнавӣ қати 750. Диден? Сифатҳои нағзи алоф. Ва иқа балхиёи хушрӯмадай. Нигоҳ кунен балхиёи ҳозира сабуканд духтаро. Марҳамат арӯсако ба ҳазур мепӯшанд, намерӯшидай. Ина 850 сума, ҳозир 750 сомона. Аксия солнавӣ. Аксияи солин то 15 январа аксия рафтестай 750 сомон. Марҳамат бозори Корвон тарафи Пажарка сеюм дарвоза 13 қатор ҷои зарина гӯен нишонтон метиҳанд духтарако. Мана доставкаям доранд. Агар омада натонен нависен, доставкатон мекунанд. хушрӯае моделора бинен духтаро чухе фасон атлас гир бошед. ҳозир инами ра бисёр гирифтестен моделора. Пеш чӣ мешавад? Ира бинен ҳами дастангитон чандай? Ям 450 сум, аксия қати 350. беҳтарин нигоҳ кунен. 450 сомон аксия қати 350 сомон шуд. успед кунен. Диден бо шуштанашда гарантия буда ки мисол шуштен рангаш намерава. Ира бинен духтаро лавдоманиёи фасон аксия шудагиай чанд пул карден инора? 650 сомон, аксия қати 800 сомон буданд. Диден 800 сомон буд, ҳозир 650 сомон шудагиай. дар ҷои апай зарина духтаро дигар намудошам ҳастай. ҳозир ина нишон метиҳанд. Ина марамат касе дар корай духтаро, касе материал гирен, доставка доранд. рақамашонам мемонем дар рӯи экран. биёен. Мана ина диден чӣ хушрӯ. ҳичи намеша сифаташда гарантия метиҳанд. бозори Корвон. ира бинен чӣ рангош. ҳамино ҳамаш ҳамин нарха. ва ира бинен духтаро ҳамаи ҳамин нигоҳ кунен. нархошона 650 суми каде на? Аксия қати. Ва ина то 15 январ инами материалора кадомиша мегирен дар ҷои апай зарина 650 сомон шудагиай. успед кунен. агар омада натонен нависен, чун доставкатон мекунам. бозори Корвон тарафи Пажарка сеюм дарвоза 13 қатор. ҷои апай зарина гӯен нишонтон метиҳанд. бо нависен шуна ҷошуна наёфтед зангшон занен, номерашона мемонам. ё чанд пулан? Ё 850 сум, бораи качествашон, Ина сифаташон. Дубай тоза. оригиналаш Дубай тоза 850 сомона. Аксия қати 1100 сомон буд, 850. Диден 1100 сомона, ҳозир аксия қати 850 сомон шудагиай. успед кунен. касе шифон комбах гирифтанӣ буд, марҳамат духтаро нигоҳ кунен. дар ҷои апай зарина ҳар я намудаш ҳаст ки нигоҳ кунен чӣ хушрӯвай. ҳамаш моли Дубай. марҳамат успед кунен. оригиналош нархошон 650 сомон то 1100 сомон. аз 650 сомон то 1100 сомонара доранд. бозори Корвон барошон васеъш ҳамиқай. бозори Корвон тарафи Пажарка сеюм дарвоза 13 қатор ҷои апай зарина гӯен нишонтон метиҳанд. ина чӣ материалай? Ё шолкои Дубай. хушрӯ будая. ё чанд пулан? Ё 800 сомон. 600 сомон. Ё итальянкай 1100 сомон. Ина Мана диден бо чех шудад. ва ё чанд пулан? Шолко 650 сомон. ина арӯсако ҳатман ҷои апай зарина биёен. касоне ки бо сару
формаи аруса мегирам, полни тиқиз мегирам, бо туҳфатон метиҳанд. Мана марҳамат биёен. Иёша бинен. Иё чанд пулан? لباس زیاد بگیرن نه لباس که توفا میکنن 5 либос касе зиёд мегирад, я либос туҳфа? نه برای نه آمادگی البته نه Аҳа. Иё чанд пулан? یه 650 сомон Хушруа, аксия кардиян. بودن 650 То 15 январ аксия рафта истода. Тамошо бино успед кунен. 650 сомони аксияи соли нави дар ҷоя паи Зарина марҳамат. Духтарако интихоба бинен. Ира бинен. Худ чихо материалои хушру бисёр доранд. Баъд нархошо нархои хубу дастрас. Ана ино доирача, барфак. برفک هسته باری ناو. Иё чанд пули? یه 650 сомон аксия қатӣ 650 сомон аксия кати. Духтарако марҳамат ина метавонен муроҷиат кунен. бо дараднатони барбардага наза Фараноза моделша диден дараднатони арзон шудагиаи ҳози аксия рафтестай то 15 январ аксияи соли нави. Мана нархошон 650 сомона. ба хотири ҳосоли нав аксия кардагӣ Ина 650 сомон то 15 январа ина миёра метавонанд ки аз ҷои апаи Зарина 650 сомонӣ харидорӣ кунен. Бозори Корвонай тарафи Пажарка сеюм дарвоза 13 қатор ҷои апаи Зарина гӯя нишонтон метиҳанд. Айне бархитоям доранд духтаро марҳамат бархит гирам бошед. Ина бо амбреошам будай диден? Амбретон чанда? амбриёмон оригиналои тоза 750 сомон Ина 750 сомон. Қахшрӯи цветаш. Ина сифаташ гарантия дора. Мана 750 сомон. Хулас биёен духтарако бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен. Доставка доранд чӣ тавре гуфтем. Аксияи соли нави дар ҷои апаи Зарина духтаро инами материалои Дубай оригиналош аксия рафтестай то 15 январа 1600 сомонӣ. Ина кадомеша мегирен 1850 зиёд буд. Инам қисми боло ҳози ҳамаш 1600 сомонӣ шудагия. Ира бинен интихоба бинен охи чӣ хел зурай. Марамат беҳад фасонаи қисми боло ҳамаш арзон шудагиаи материалои фасони қиматӣ. Бозори Корвонай тарафи Пажарка духтаро марамат сеюм дарвоза 13 қатор ҷои апаи Зарина гӯя нишонтон метиҳанд. Мана интихоба бинен худ чихе хушрӯай. Шумо бо агар наворда хушрӯ надида бошен духтаро бинависен сураташа мепартояндтона. Ана нигоҳ кунен. Инаи кум вақту чандае поён будагиё? چند پولیا؟ 350 سومون سر میشه تو 900 سومونه 1100 سومونه اینا دیدین به حد خشرو پد بلندو فاسونو من کسی در کره حتما بیاین ای پیش با بینن دخترو معقول تون میشه دیدین چه خشروای من فاسونی شبینن بلسک شبینن دخترو چه فاسونای نه برای صفتش گارانتیتون میتین اینا ماتریال گیر باشین بیاین анам ин намуд фаранозо 7500 сомон буданд. аксияи соли нави то 15 январа дар ҷои апаи Зарина рафта истаи духтаро успед кунен нархошона 2800 сомона арзони арзон кардагиан то 15 январа нигоҳ кунен чӣ хушрӯвай диден аҷоиб фасон моли Дубай анаи қасршам ҳаст оригиналош инам ҳамин нарха اینا 1100 سومن. این 1100 سومن. ایشه بینن چه خوشو چای دخترو. انا بعد هست با این نسخه. این چند پولشه؟ اینا 3500 سومن بودن. اکسیا خشی 3000 سومن. اینا 3.5 اکسیا 3000 سومن شده. نگاه کنین ایپیش نشونتون بتیم بینن همه کاری دستی دخترو. میتوانن مراجعت کنن. همش تصویرات داره دخترها با بنویسن صورتش هم میپرتوین و حضور تماشا کرده انتخاب کنن. بازار کاروان طرفی پژارکا سیم دروازه دخترها 13 قطار جای پای زرینه گوین نشانتون میتونن باور کنن ای 300 سومون سر کرده تا 1600 سومون متریال داره متریالای خوشرو فقط همین نمودش 2800 3000 دیگه همش قریب ارزانه